Бо мақсади иҷрои лоиҳаи таъмини оби нӯшокӣ ва беҳдошти ҳолати санитарию гигиенӣ, ки бо маблағгузории Иттиҳоди Аврупо, мусоидати консорсиуми Агроаксияи Олмон аз тарафи ташкилоти байналмилалии Оксфами Бритониёи Кабир дар деҳаи Тагоби Халқӣ, ҷамоати деҳоти Воро ба анҷом бирасид, ин ҷо маросими ба истифода супоридани хати оби нӯшокӣ ва иншооти санитарӣ баргузор гардид. Дар оғоз афсари лоиҳа Наргиз Тошева ва дигар ҳамоҳангсозону масъулин бо рафти корҳои анҷом додашуда бо сарчашмаҳо, ҳавзҳои обрасонӣ, хонаи безараргардонӣ, ҳисобкунакҳои об ва дигар таҷҳизоте, ки барои беҳтар намудани ҳолати обрасонӣ дар деҳаи Тагоби Халқ насб шудааст, шинос гардиданд. Аз рӯи иттилои муҳандиси лоиҳа Мирзо Дӯстов, дар самти татбиқи ин лоиҳа аз тарафи масъулин ва пудратчиёни асосӣ корҳои мушаххас анҷом дода шуд. Имрӯз хушбахтона мо шабакаи таъминкунии оби нӯшокӣ деҳаи Тагоби Халқро ба сохтмонашро ба итмом расондем ва имрӯз ба истифода дода истоем. Сохтмони иншооти мазкур аз тарафи ҳукумати шаҳри Панҷакент дастгирӣ сахт ёфт ва саҳмгузорӣ карда шуд. Инчунин бо саҳмгузории Иттиҳоди Аврупо ва ташкилоти байналхалқии ОБСЕ ва инчунин бевосита бо дастгирии худи мардуми деҳа хушбахтона имрӯз сохтмонаш ба итмом расид ва иншооти мазкурро мо ба истифода медиҳем. Манбаи об аз чоҳи амудӣ буда, дар чуқурии 46 метр бевосита бо маблағгузории худи мардуми деҳа канда шуд ин чоҳ ва ҳавзи 50 куба дар як баландии кӯҳ ҷойгир карда шуд ва насос ба он ҳавзи захиравӣ обро медиҳад ва аз он ҷо ба 18 нуқтаи кӯчагӣ тақсим мешавад. Ҳамаи гузарҳои деҳаи мазкур аз об таъминанд ва оби нӯшокӣ бо сифати баланд, чунки аз чоҳи амудӣ аст, ва инчунин бинои хлоркунӣ дар болои ҳавзи захиравӣ сохта шудааст. Ҳар вақтҳои лозимӣ безарар гардонда мешавад ба тариқи хлоркунӣ. Сохтмони иншооти мазкур аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Ризо» бо сифати баланд сохта шуд ва ба истифода дода шуд. Хушбахтона, мана имрӯз мардуми деҳаи Тагоби Халқ, ки нисбатан дар поёноби ҳавзаи дарёи Киштуд ҷойгир ҳастанд ва аз ин деҳа дар боло 14 деҳаи дигар қарор дорад ва олудашавии, ифлосшавии об шуданаш бисёр мумкин буд, чунки 14 деҳа дар баландӣ қарор доранд. Дар маркази деҳа маросими ифтитоҳи хати оби нӯшокӣ ва дигар иншооти ин лоиҳа баргузор гардид. Афсари лоиҳа Наргиз Тошева пиромуни татбиқи ин лоиҳа дар деҳаи Тагоби Халқ ва дигар деҳаҳои ҳадафии Панҷакент ва ноҳияи Айнӣ гузориш дод. Имрӯз ҳар яки мо шоҳиди он гаштем, ки бо маблағгузории Иттиҳоди Аврупо, консорсиуми Агроаксияи Олмон, бо ташкилоти дастгирии амалӣ кардани ташкилоти Оксфами Британия Кабир дар деҳаи Тагоби Халқ як шабакаи оби нӯшокӣ сохта ба истифода дода шуд. Албатта, дар сохтмони шабакаи оби нӯшокӣ 40% саҳми ҳукумати шаҳри Панҷакент мебошад, ки мо аз дастгирии ҳукумати шаҳри Панҷакент дар сохтмони хати оби нӯшокӣ бениҳоят сипосгузор ҳастем ва миннатдории роҳбарияти ташкилоти Оксфамро ба раиси шаҳри Панҷакент муҳтарам Ислом Зиёзода ва тамоми сохторҳое, ки дар амалигардии сохтмони хати оби нӯшокии деҳаи Тагоби Халқ саҳмгузорӣ карданд, миннатдории худро баён мекунем. Ва гуфтанӣ ҳастем, ки мардум, ки чандин сол боз дар орзуи оби истифода бурдани хати оби нӯшокии тоза буданд, имрӯз ба мақсадашон расиданд. Мо ба мардум гуфтанӣ ҳастем, ки марҳамат, мана шабакае, ки аз тарафи оби аз тарафи ташкилоти Оксфам сохта шуда, ба шумо барои истифода дода шуд, истифода баретон, зеро дар сохтмони хати оби нӯшокӣ албатта саҳми бениҳоят калони худи аҳолии деҳаи Тагоби Халқ калон мебошад. Бисёр як мардуми фаъол мебошанд, хусусан занои ин деҳа дар сохтмони хати оби нӯшокӣ, дар иҷро кардани амалигардии лоиҳа хеле фаъолона иштирок карданд. Як ҷаҳон ташаккур мегӯем. Мудири бахши сармоягузорӣ ва идоракунии амволи давлатии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент Сабурҷон Бозоров таъкид намуд, ки маҳз дар доираи ҳамкориҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо шарикони рушд мо тавонистем барои беҳтар намудани ҳолати обрасонӣ ва санитариву гигиенӣ дар як қатор деҳаҳои Панҷакент ба муваффақиятҳо ноил гардем. Мана имрӯз як рӯзи фаромӯшнашаванда аст, чунки дар деҳаи Тагоби халқи ҷамоат деҳаи Вору як системаи обтаъминкунӣ бо 18 нуқтаи обии ёрирасон дорад. Мана чӣ хел ки ҳозир шоҳид гаштед, беҳтарин таҷҳизот, насосҳои беҳтарин васл насб карда шудааст. Ман бевосита аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, шахсан аз номи муҳтарам раиси шаҳр Шафиёни Ислом Зиёзода, ки барои татбиқ намудани лоиҳаи мазкур 40% маблағгузориро дастгирӣ намуда, ҳамин лоиҳаро барои дар амал татбиқ гаштидан саҳми худро гузаронданд ва ташкилоти Оксфам Британияи Кабир ба намояндагии онҳо изҳори таманно менамоям. Раҳмати калон шумо барои татбиқ намудани лоиҳаи мазкур. Ногуфта намонад, ки деҳаи Тагоби халқ чандин сол аз оби нӯшодании тоза танқисӣ мекашида. Мана имрӯз оби нӯшокӣ баромад. Дар оянда боварӣ дорем, ки бо дастгирии муҳтарам раиси шаҳр, бо дастгирии аҳолӣ, мардум, мана ҳозир мактаби нав сохтмонаш идома дорад. Лоиҳаи дуюм мана аз ҳисоби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, ки сохта шуда истодааст, ҷомеа амал мепӯшад. Ҳамоҳангсози лоиҳа дар водии Зарафшон Мирзомурод Самиев перомуни татбиқи ин лоиҳа ва нигаҳдории он аз тарафи кумитаи истифодабарандагони об ва сокинони деҳа андешаҳояшро арзёбӣ кард. Аз таҷрибаи худам гуфтаниам, ки муваффақиятҳое ки дар амо деҳа мешаванд, аз худи мардум вобастагии калон дорад, махсусан аз роҳбарият ки кумитаи тараққиёти маҳалла, ки акаи Исматулло роҳбарии онро ба ӯҳда доранд. 100 қариб 40 ҳазор сомоние ки мардум саҳмгузорӣ карданд, ин маблағи камутум нест ва инчунин дастгирии шумо буд, ки мо тавонистем, ки ташкилоти ҳамкории Европа оварда дар ин ҷо ҳамчун маблағгузор шинос кунем. Онҳо ҳам розӣ шуданд, ки қариб то 100 ҳазор сомонӣ маблағгузорӣ кунанд. На ин ки фақат оби нӯшокӣ, бин ки мактаб ба дастгирӣ ба намо кӯшишу ғайрати акаи Исматулло ва мардуми деҳа аллакай қариб ки дар арафаи анҷомёбист. Мо умед дорем, ки қишлоқи шумо яке аз намунаҳои беҳтарин мешавад ва маблағи обро сари вақт месупоранд, чунки супоридани маблағ ин таъмини 100% оби нӯшокӣ барои шумо аст. Аз рӯи иттилои ҳамоҳангсози консорсиуми агроаксияи Олмон дар водии Зарафшон Фурқат Қурбонов, ин лоиҳаҳо барои пешрафти ҷомеа, баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум аҳамияти басо калон доранд. Аз соли 2008, вақте ки ман роҳбари як лоиҳа будам аз агроаксияи Олмон, мо водии Зарафшон ба оби нӯшокию ирригатсия кати машғул будем. Ако пеш ман якчанд маротиба омадагӣ будам, ки ҳамин оби нӯшокии ҳамин деҳаи моно ташкил кунем гуфта. Инҷа боло ята чашма буд, чашма ёни канали Каломба. Ҳамуна идораи об иҷозат надод, ки мо ҳамуна обаша гирифта, ҳамун оби чашмая гирифта деҳа биёрем. Мо ҳамун лоиҳа ба ҳамин кора карда натониста будем. Лекин ҳамин давоми ҳамқадар солоба ман медонам, ки ако аддуми ҳамин кор буданд, бисёр саъю кӯшиш карданд. Албатта, ин коре ки ҳозир дар ҳамин барои оби хати оби нӯшокӣ овардан шуд, ин албатта меҳнату меҳнати худи мардуми деҳаям ҳаст, саъю кӯшиши худи мардуми деҳа, албатта дастгирии ҳукумати шаҳр аст, албатта ташкилоти пудратчӣ, ки дар инҷа кор кард. Бо озе мо акои Мирзо инженери ҳамин лоиҳа ки маслиҳат кардем, ҳамун баландӣ ба бароварда ҳамун ҳавзи оба сохтан, ин дар ҳам баландӣ чӣ хел бароварда унҷо масолаи сохтмона вай кардан, ин ҳам кори осон набуд. Ва албатта ин дар охир аз ҳама асосаш ҳамин ки саъю кӯшиши кормандои ҳамин Ташкилоти Оксфами Великобритания мебошад, ки ҳамаи ҳамин корҳоро ба сомон расонданд, дар муҳлати даркорӣ иҷро карданд ва ҳозир бо сари баланд ба мардуми деҳа ҳамин шабакаро супурда истоданд. Ман умед мекунам, ки ин шабака бисёр солҳо кор мекунад ва ҳамон давомнокии кораш аз худи ҳамон мардуми деҳаю аз чӣ хел истифода бурдани ҳамин шабака вобаста мебошад. Котиби ҷамоати деҳоти Вору Икром Аюбов ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, шарикони рушд, хоса ташкилоти байналмилалии Оксфами Бритониёи Кабир арзи сипос намуд ва таъкид сохт, ки дар бунёди ин лоиҳа дар баробари маблағгузориҳои шарикони рушд инчунин хоҷагиҳои деҳқонӣ, сокинони деҳа ва дигар мақомот саҳм гузоштанд. Ба ҳамагон маълум аст, ки солҳои тӯлонӣ мардуми деҳаи Тагоби Халқ аз оби нӯшокӣ танқисӣ мекашиданд ва дастрасӣ надоштанд. Хушбахтона, бо талошҳои бевоситаи раиси шаҳр муҳтарам Шафеиён Ислом Зиёзода ва ташкилоти байналхалқии Оксфам имрӯз хати оби нӯшокӣ ба истифода дода мешавад ва ман миннатдории тамоми аҳолии деҳии Тагоби Халқ ва тамоми аҳолии тамоми халқи ҷамоати деҳоти Вороро ба шумо мерасонам, зеро ин хеле иқдоми бузург аст, чунки мардум пеш солҳои пеш аз оби ифлоси дарё истифода мебурданд ва ба ҳар гуна касалиҳо гирифтор мешуданд. Имрӯз хушбахтона бо ташаббуси ташкилоти Оксфам хати оби нӯшокӣ ба истифода дода шуд ва ин бисёр иқдоми нек аст. Ман боварии комил дорам, мардуми деҳаи Тагоби Халқ ин иқдомро хушпазируфтанд ва хело миннатдор аз ташкилоти Оксфам ҳастанд. Раиси деҳаи Тагоби Халқ Исматулло Боялиев изҳор дошт, ки татбиқи ин лоиҳа барои беҳтар намудани имкониятҳои мардуми деҳа ҷиҳати дастрасӣ ба оби мусаффо ва истифода аз иншооти санитарӣ як тӯҳфаи арзандае хоҳад шуд. То имрӯз мо аз оби дарёи Рӯзрӯд, ки аз ҳамин назди деҳа мо мегузашт, аз ҳамон истифода мебурдем. Аз фасли тирамоҳ сар карда то баҳор, вақт аз оне ки боду борон зиёд мешуд, оби дарё лой мешуд ва аз он маҷбур мо истифода мекардем. Шахсан аз номи худам ва аз номи ҳамаи истиқоматкунандагони деҳаи Тагоби Халқ миннатдории худро ба роҳбарон ва намояндагони ташкилоти байналхалқии Оксфам, инчунин ташкилоти ОБС ва инчунин ҳукумати шаҳри Панҷакент миннатдориямонро баён менамоем. Бо хизмати пудрачӣ ҷдмм Ризо нисбати сохтмони ин оби нӯшокӣ мо хеле бузург аст. Мо аз ҳамаи шумо сипосгузор ҳастем. Ҷуз ин дуо ҳам нагӯям, ки Рӯдакӣ гуфтааст: 1000 сол бизӣ, 100 000 сол бизӣ. Ҳамзамон чанд нафар сокинони деҳаи Тагоби Халқ дар бораи аҳамияти татбиқи ин лоиҳа сухан гуфта, ба ташкилотҳои байналмилалӣ, хоса ташкилоти байналмилалии Оксфами Бритониёи Кабир, мақомоти давлатӣ ва дигар шарикони рушд арзи миннатдорӣ карданд. Ман Сангинова Гулбарнисо, истиқоматкунандаи деҳаи Тагоби Халқ. Хеле ки мисол ҳозир гуфта гузаштанд, мо чандин сол аз ҳамин оби дарё истифода мебурдем, ки аз зимистон то тирамоҳ аз оби барфу боронҳо, партовҳою пасобҳо меомаду кӯдакон бисёр азият мекашиданд, бемориҳо бисёр буд. Мана мо аз соли 2016 ташкилоти Оксфам бо мо кор сар кард, ки ман аъзои кумитаи оби нӯшокӣ мебошам. Дар семинарҳои тозагӣ ва гигиена иштирок кардам. Барои таҷрибаомӯзӣ ба ноҳияҳои Рӯдакӣ рафтем, дар байни занҳо дарсҳо гуфтем. Имрӯз ман хело хурсанд ҳастам, ки мо бо оби тозаи нӯшокӣ дастрас гардидем. Дар зимистон мо азоб мекашидем, дар масофаи якуним, 1 то 1.5 километр бо воситаи сатил об мебурдем. Ҳозир дар дари ҳар як дарвозаи мо оби нӯшокӣ фаровон омада истодааст. Ман миннатдории худамро ба маблағгузори Иттиҳоди Аврупо, ба Оксфам, ба ОБС ва хусусан ба ҳукумати шаҳр миннатдории худам ва аҳли занҳои деҳаро мерасонам. Ҳамин тавр, дар деҳаи Тагоби Халқи ҷамоати деҳоти Вору хати оби нӯшокӣ ва дигар иншоот мавриди истифода қарор гирифта, ҳайати омӯзгорону хонандагон аз бунёди иншооти дар мактаб барои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ, махсусан коронавирус бо арзи сипос сухан гуфтанд ва таъкид гардид, ки ин иншоот воқеан барои ин деҳа хеле зарур буд ва дар оянда татбиқи чунин лоиҳаҳо барои пешрафти сатҳи зиндагии мардум ҳаматарафа мусоидат хоҳад кард.